салом алейкум ҳамдиёрони азиз. 7 июни соли 2024 ва ман қарор дорам дар талу теппаҳои адираҳои деҳаи Чорбоғ ва ба шумо нишон медиҳам чӣ хел ҷонмардон аз деҳаи Чорбоғ. Фаридун ном ҷавонмард ҳаминҷоро обод кард. ин боғҳоро бинед, боғҳои гелос, боғҳои себ, ва пеши мо ҳамаш гелос. гелосҳояшро фурӯхт аллакай. гелос бастагӣ олам дорад. нархашро намегӯям чанд пули фурӯхт, чунки одамо баъд эрод мегиранд то қимат кадӣ гуфта бозорро бинам. чӣ хел ин боғро обод кард ман шумо гӯям. ман ҳамин нишиби ҳаст. мана бинед, аз ин тараф хеле ябара рафтагӣ, нишиби шудагӣ, поён рафтагӣ, болу рафтагӣ. ҳамин нишибиро манам хел ҳамаро сутум зада, поён дада рахти себ шунондан, болошо гелос ва бо оби қатрагӣ, ман ин шлангҳояш бо оби қатрагӣ об таъмин кардан, об додан. ана инҷа ҷои оби қатрагӣ, ҷои тақсими оби қатрагӣ. ана ин ҷои оби қатрагӣ тақсимат дошт. ва оби қатрагӣ ана аз ҳамин бочкаҳо меравад бо фишори худаш, яъне саматёк. ду бочка мондагӣ бо ҳавзам кардагӣ дагу ҷои мо надромудем, баро ки сагаш ҳав дорад мегирад, ҳечка нест. олучаи чӯринро бинед, олучаи чӯринӣ. ана хел ҳамин мардакҳо дар ҳаминҷа меҳнатҳои зиёде кашида як қитъаи замине ки як умр инҷа ҳичи набуд пода мегашт, обод кардан. як ҷаҳон ташаккур ба Фаридун, ба ташкилкунандагони ҳамин боғ. бовар кунед обро аз куҷо овардан, гуфта савол додантон, ҳоли мумкин обро ози ман нишонтем аз куҷо овардан. обро ҳозир нишон метиҳам. обро ана аз ҳамон дарёи Варзоб оварданд. дарёро мебинед? ана дарё, ана аз ҳамонҷа, ана аз ҳамон дарё настофта. ана аз ҳамонҷа обро бовар кунед ба тамоми дарони анами қишлоқ бурда, ҳамхе буроварда, намедонам 5 километр мешавад, 6-7 километр мешавад. обро анамхе оварда анами бочкаҳои анамҷада рехтан. ина бочкаҳо пуштианем дарахтҳода бочкаҳона. соли аввал як насос буд, баъд дигар кардан. баъд аз дарё гирифта дарони қишлоқ партотан, як насос болои қишлоқда мондан, боз як насоси дигар мепартояд инҷа. ин қадар расход дорад, ин қадар сарфи пул аст, лекин ба ин нигоҳ накарда ин ҷавонмардо талу теппаҳоро обод кардан. мана бинед, як ҷаҳон ташаккур. мана ва гелосашро бинед чӣ қадор дорад. ман наздик биёрам. бастагӣ аст дар замини лалмае ки бо дастӣ бо оби қатрагӣ, истифодаи оби қатрагӣ обёрӣ шуд. она бозори кӯшониён. ана ҳамдиёрони азиз, анам хел талу теппаҳоро мо бояд ҳама каса якдилона обод кунем. дар паноҳи худо бошад, маъқул бошад ягонта лайка ҷиқед.